ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои аҳли ислом, бародаро хоҳиш карданд ки мақсад мардум бовар накарсодай я навор кун. Ина мо чанд қай возможност ҳаст навор кардем. Кӯмаки шуморо интизорем. Бародаро хоҳиш карданд ки рақамҳои телефон карта Сбербанк, рақами телефон +7 977 114 24 75. ина кадоми метавона кӯмак кунад барои реабилитатсия мода қиндӣ кашода. Бародарои аҳли ислом, ина зангои шумо интизорем. ай боқӣ аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошадтона. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому алайкум бародарои аҳли ислом. ина мо муддати 49 рӯз мешавад ки 42 рӯз шуд, пага 50 рӯз мешавад ки ина хеле авҳол дорем. ҳангоми таваллуд оиламон дубор остановка сердца шуд. она дуо кунед дар ҳаққи мо ки муҳтоҷи дуоем. на бародарои аҳли ислом, на ман худум шавҳари ами занак бачамон алҳамдулиллоҳ 100% созай да дом малуткай. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои аҳли ислом, аку маҷбур шудем ҳам видео кардем. муддати 50 рӯз мешавад ки оилаи мо дар ҳангоми таваллуд кардан дубор остановка сердца шуд. то ҳол комада қарор дорад. наворда диде ростиш дигар ягон роҳ намонд. ҳама чизе доштем, фурӯхтем, чи вай буд возможности кардем. нам як ҳафта пеш охир он дороҳоша 50,000 да харидем. ай залатҳои корона қарз гирифтем, бо бачаҳо ёрдам кардани сухатӣ 50,000 харидем, додем. анаку бо аҳволиш бо вазбин шудестай, шароити мо қиин шудай. ҳар касе имконият дошта боша ёрдам куна, ҳар касе наметавона дуо куна. муҳтоҷи дуоем. ай бародарои аҳли ислом, дига намедонам чӣ гум. ростиш на тайёрӣ дидем, на ягон чӣ ки чӣ гуфтан дар кӯрай. ҳамин рӯз иқарӯз мегуфтан наомада будем ба ҳамин хулоса. аку маҷбур шудем. аллоҳи меҳрубон бахшамона. ай дар ҳаққи мо дуо кунед бародаро ки муҳтоҷи дуоем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.